ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, модарон ва хоҳарони азиз, Дунё офитсиал хуш омадӣ. Саломат бошӣ, дизлайкам пешравия, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Умедворам, ки ҳаматон дӯстои азиз саломат ҳастед, бардам ҳастед, бақувват ҳастед. Хуш омадед ба канали Казан ТЖ дӯстои азиз, ҳама каса. 3 нафари пахши мустақимда. Кору бурокатон хуб аст дӯстои азиз? Зиндагиётон хуб аст? Бардора ҳамҷа як суол тем, ҳамин суоли ман метавонед ҷавоб дода дӯстои азиз? 4 нафар шудем. Агар розӣ бошен, ман ҳамин як суоли хурдакак метавонед шумо ҷавобша, мисол ба фикри ақидаи худтон ҷавобша дисен, бисёр хуб мешавад. Чота комментотон наомадааста ёки нанавиштастен оле? Чор нафаре хуш омадед дӯстои азиз. 5 нафар шудем. Ку нависем бардора, чота комментариҳои шуморо ман надидестам. Ва алайкум салом охун, хуш омадед. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед бардоро. Так, ҳозир 4 нафаре на 5 та буде, хаят аст, мана 5 кас шудем. Бардоро як суол эҳтиромона хоҳиш мекунам, ин суолро агар тонед ҷавоб дода, ҷавоб диҳед. Суола метем, агар розӣ бошен, суола метем, фақат фикри ақидаи худтонро нависонед, ки фикри шумо дар чия. Мисол ҳамин суолро ҷавобша мисол нависонед, беҳтар мешавад. Так, як дақиқа зумка кушем, шумо нависонед, розӣ бошем, ман савола метавонам. Иншоаллоҳ куронаи алло хубем. 5 нафаре бардоро. Агар розӣ бошед, ҳамун суоле ки гуфтам, ҳамун суола гӯем пешниҳод мекунем. Иншоаллоҳ тонен фикрои худтонро нависонед. Таксисти бепул. Алайкум. Алайкум. Сози хубӣ бачаёча. Ва алайкум салом акаҷон. Шукронаи алло хубам. Шукронаи алло. Так.
бардоро ҳамаи шумо суола гап мезанам. Ҳамаи шумо посбонӣ кардани забонро дар чӣ мефаҳмед? Забонро посбонӣ кардан дар чӣ мефаҳмед? Фикротонро нависонед, бардори азиз. Эҳтиромона хоҳиш мекунам, 5 нафаре. Фикротонро нависонед. Неге хандондима. Фикри хубай хай. Фикротонро шумо нависонед, фикри логични нависондаи дӯсти мо. Аллоҳ баракатиш диҳад. Посбонии забонро гуфта, ман дар дандон медонам. Ягон чиз дуромаданӣ шуд, меказумша. Зинда бошед. Ку 3 нафари дигаи дӯстои азиз кани нависонед фикротонро. Дандона иша иш кон намебурояд, гап намезанад. Бисёр хай, фикри хуб нависонде. Қабул аст дӯсти азиз. Бо мана бардора 4 нафаранд. 3 нафари дигааш мана ҳамин савол бардораи азиз, нафаре ки нашинида бошед, посбонии забонро дар чӣ медонед шумо, дар чӣ мебинед? Забонро посбонӣ кардан. Назари шумо чия? Яъне фикри шумо чия? 5 нафар шудем, хушомадед. ин саволи қиндам нест. Ин мардак ба дандонҳош шишад мекарад. Аллоҳ баракатиш диҳад. Зинда бошед, зинда бошед. پنج نفر بردارم. من همین انتظار جوابی همین سوال شما برداره. از همین سوالی که دادم انتظار جوابی همینه. так салом алейкум. Ва алейкум салом. Шорухҷон хутонен ёки модаратон? Агар модари Шорухҷон бошен, модари азиз, созен саломатитон хубай? Мана 6 нафар шуден. посбонӣ кардани забонро шумо дар чӣ мефаҳмед? Назари шумо чия? Фикри шумо чия? Ана модари Шорухҷон будастанд. посбонӣ кардани забон дар чӣ мебинед? Посбонӣ карданро дар чӣ мебинед? раҳмат ака, шумо соз шукронаи аъло. Ҳама мара гӯш дора, ба фикрам мара гӯш накунед. интизорам ки бо чӣ менависонӣ? посбонии забон вобаста аз модар, чунки так ҳамавақт фарзанд дар назди модар то ба болиғ расидан. Бисёр фикри хуб, командир. Некем хуб фикр кунед, ҷавобшо иншоаллоҳ меёбем. Бисёр фикрҳои хуб нависондед. Так, беҳтарина командир.
мана масалан ҳамин савола барои чӣ додам, ки шумо чӣ хел забонтонро посбонӣ мекунед? дар чӣ мебинен забонро посбонӣ кардан, дӯстои азиз? модари азиз, зинда бошӣ, зинда бошӣ, Аллоҳ баракатат я. Ана ҷавоби суол ҳамин буда, ки мисол ин бисёр бисёр чиё дорау, мана дар забон дашном набошад, яъне дашном накун, дашном посбонӣ ҳаминае, ки як каса дашном намекунӣ, яъне сухани бад намегӣ, як нафара мисол ба роҳи бад даъват намекунӣ. баъд ана инҷа маълум мешавад, ки мо посбони забон монем, маълум мешавад, ки мо як каме ҳурмату эҳтиром ва ҳурмату иззата медонем. ана инҷа маълум мешавад аллакай, ки дар мо гуфтигӯ гапҳо бӯи умеде ҳастае, ки мо забонмонро посбонӣ карда метонем. агар ӯ нафаре, ки мисол забонашо посбонӣ карда натона, на муомилаи хуб қатӣ падару модараш гап мезанад, на занаш қатӣ гап мезанад, на кӯдакош қатӣ, на дигар аҳли ҷамъ қатӣ. ягон кас қатӣ муомилаи хуб қатӣ гап зада наметавонад, барое ки забонша посбон нест, эҳтиром намекунад, ҳурмату эҳтиром дар ӯ одам дида намешавад. рост мегӯед, дилхарошӣ набошад. бале, ман дар тикток дар бораи ҳамин навор гузоштагӣ будам. бародари азиз, як бародар ҳамин фикре, ки ман ҳаминҷа гуфтагим, ки бародари азиз гуфтагим, ки мо бояд посбони забон бошем, вай бародар ман намедонам ё ки хушрӯ фикр накардай нависондай, ё ки ҳамин ягон китоба дидагӣ нестай, тамоман ҳамин китоба гӯем ҳамин алфавити алифборо шояд хондагӣ набошад, нависондай, ки ҳе дав шав, айқафои зиндагӣ шав, як хелет мега худтонро за шишат карда наметонед, ҳайфини забонтонро за шишат кардан, посбонӣ кардан. ана нигоҳ кунед, ки фикри вай чӣ буд. ман фикри пучи вай нафаҳмидам. мегӯем агар мақсади гапҳои мана хуб, агар ҳамун инсон ақл медошт ба фикрам, ҳамин ҷавобе, ки ҳамин модари азиз нависондаг, мана модари Шорухҷон нависондаг, ки дар забон дашном набошад, посбонӣ кардан, яъне посбонӣ кардан ҳаминай. ман дар уҷу наворда гуфтам, ки забонтонро мисол посбон бошем, посбонии забонтонро кунед, баъд оянда хуб мешавад. мо бояд иттифоқ бошем. вақте ки агар мо посбони забонмон набошем, якдигармонро ҳақорату дашном кунем, иттифоқ намешем, якдигармон қатӣ ҷура намешем. барои як сухани бад гуфтан, як сухани ноҷо гуфтан дӯстии мову шумо канда мешавад. мақсади ман ин буд. ман намедонам ӯ бародар ягон шефи ҷангал буд, чӣ буд. хулоса ҳамун тиктоки мана дошта бошем, фориж шавем, мебинем чӣ нависондагӣ. аллоҳ баракатиш дия. ман намедонам мақсадиш чӣ буд. вай мақсада карочи барои намедонам чӣ хел ака мақсади калони вай чӣ буд, ки мақсадиш ки шумо худтонро мега агар за шишат карда наметонед, хеста мисол бо забонтонро за шишат мекунед, худтонро мисол ака ягон тентак буда. айрангиш ба фикрам ҷавоби гӯям ҳамун дар комментариям хеле нависом, ки ман ҷавоби хубуш додагӣ моли иншоаллоҳ. ҳамин рӯз бовар кунед, валлоҳи қасам 2 комментариро абсурҷат кардам. ин сеюм шай 2 комментари, якташ 4000 просмотр гирифтай, якташ қариб, як дигаш қариб 4000. 2 комментариро абсурҷат кардагим, инем қариб просмотр гирифта, ки бо дар ҳамунҷо ҳақорат дашном нависондаст, ки ягон сухани бад неста. ҳамун комментариё ки абсурҷат кардам ман, ҳамунҷо ҳақорат дашном буд. аз рӯи ҳамин ман ҳамун чира наворо кардам, ки бародари азиз, мо бояд посбони забонмон бошем. ҳамин комментари ҳамин бародар пеш омад, бо нафаҳмид мана да. гуфтигӯ кадом шефи ҷангал буд. хулоса бале, рост гуфтай. модари азиз, зинда бошен. аллоҳ баракатон тия. барои ҳамин, барои чӣ гуфтем мақсади мо, ки ҳаминае, ки мақсади калони мо ҳаминае, ки посбони забонтон бошем. дар инҷа фарқият нестае, ки хо калони ё ки хурди, фарқият надорад ягон гурам. мо бояд мисол забонмонро нигоҳ кунем. баъзе вақто
ҳами нами кӯдак мисол ақл надора ва ақли созам надора. Ягон гапи мисол ягон дашноми мисол ба забони русиро мефаҳмам. Ҳозир ҳатто калононро ҳама мехеланд ҳақороти дашноме ки мешава ба забони русӣ, ҳамун дашноми ба забони русиро мекунанд. Агар пешиш рав ҳами савола теша ки ҳами дашноме ки карди ба забони русӣ оё ҳамина маънею мантиқша медонӣ ки чӣ меша? Валлоҳи қасам як хелиш намедонанд. ҳами ҷавоби ҳамина намедонанд ки чӣ гуфтесиян. Тамоман намедонанд ки чӣ гуфтесиян. ҳами ҳозир гудаки ҳами гӯем роҳгар шидагирам баъзо гап мезадагира ҳами ҳақоратҳои забони русиро медонин охан чӣ хеле ҳами гапҳоро ёдшон метиҳанд. Ёд мегиранд. зеҳни кӯдак теза вақте ки як калон хеста гап мезана як дашном мекуна фарқ надора. Як каса мисол ай модараш фалон мекуна, як каса ай хоҳараш фалон мекуна. Чӣ хеле дашном мекуна намекуна зеҳни кӯдак теза дарав дар калаш мегирад. Баъд мебиёя ҳамун ёки чиз ягон гапуш гӯ ҳамун дашномо мегира гашта дар худат мекунау ёки ягон шалоқуш зан бо ҳамун дашномо мекуна дар худат гашта. Барои ки ай ҳамун худат омӯхта ҳамин гапа. мо худмон меомӯзем ҳамун кӯдакода ҳамин хеле гапора. Вақте ки агар дар пеши кӯдак мо ҳамун гапу калочаро назанем, ҳамун кӯдак сухани хуб меомӯзад. Нами кӯдакоро ҳамин ҳозир як суолтон метем бардорои азиз. Ояти Қуръона аз ёд кардан осонай? Нигоҳ кунед. Ҳамин як нафар тиловат мекунад, тиловат мекунад ояти Қуръона. Хушрӯ гӯш кунед. Мисол ҳадиақал 3 мисраша 4 мисраша ай худ карда метонед. Ҳадиақал як гӯш карагида. ба фикри ман шояд аксариятон тонен. Аксариятуш ҳозир агар як аз ҳофизӣ куна як байда хона ай ҳами аввалуш бардори азиз ай ҳами аввали байд то ахири байда ку аз ёдш мекунад. ёки як реп хона то ахири ҳавая аз ёдш мекунад. бо хеса бо мехона ҳавая. Агар як ояти Қуръон ёки як салавота мисол аз ёд карданашда пешида такрор кун миллион кара дар ҳамун гӯшиш хон фикриш дар ким куҷоай? Фикриша дар чӣ намегира мисол. аз чизе ки мисол фоидаш надора залалаш дора ва як гӯш мекунад наушник дар як гӯш кардан ҳамихел дар худ мекунаша. ҳатто бо ҷавобиш тегӯи ки саволиш тегӯи ки дами амина ки нависондага ами шеъре ки хондага ҳамаш ҷавоб метиҳад. лекин вақте пурша ки мисол фалон ояти Қуръона мисол тиловат куну дар кадом мисол ҷилдша кадом мисол нумератсияш дар мисол кадом оятай ина мисол ай худ карда наметонам. то ба худо нигаҳ будора аз дашном. бале зинда боши модари азиз. так ман бурат аз ёд карда наметонам, лекин аз Қуръона ҳамаша медонам. беҳтарин. зинда бошӣ. ака ӯ симчикоҳо ай ростия не ин простина ҳамунҷо деволда задагимша баъзе вақто либоси тоза мепӯшонем. ин либосо мисол сиёҳай ин девол шӯрка карага мисол такя мекунам либосум ҷазир меша сафед меша. барои ҳамин деволда гирифтум задамша ки ҳамун либосум ҷазир нашава. ай ҳамин сабаб гирифтим дар ҳаминҷа кашолаш кардагием. як дастам мераса ама ҷазир меша сафед мешава. ай ростӣ нест я. хулоса дӯстои азиз ина ки модари Шорухҷонам ҷай командир мана командирам падара ҳами шояд нафарое ки моро гӯш кардесиян падару модар ҳастанд. аллоҳ баракатон кия. ҳами бисёртаргӣ фарзанд ҳами
хурдӣ вақте ки ҳамин гапа ёд мегирӣ, ҳадақал ина синфи якими дуюмишда ҳамин ҷиҳатҳоро фаҳмонешон, уже ақли кӯдак камтар хуб мешавад то ин вақта. вақти синфи як мисол мерава, синфи дуюмишда уже ақлаш шурӯъ мешавад. аксариятшон ҳатто синфи якам рафтагӣ нестиян, ақли ақидашон мисол шуурнокишон хубай. ҳамин ҷиҳатҳои зиндагиро фаҳмонешонанд. вақте ки калонтар кишидан, бузургтар кишидан, наздики мактаба тамом кардан, мисол синфи 8-7, мисол 9, баъд дар ҷиҳати пастию баландии зиндагиро фаҳмондан дар кора фарзанд. ё ки нодуруст мегӯям, ин ҳамин ҷиҳатоша, ин ҷиҳати мисол фаҳмондан, насиҳат кардан барои фарзанд ягон ҷои айбу шармш неста. як тариқи қати фаҳмонем ки ҳамун фарзанд фаҳма, ба хубӣ фаҳма. мисол инҷа ҷои шарму ҳаёгиш нест кардан фаҳмондан. ба хубӣ ба хушрӯгӣ мисол фаҳмонем ки ҳамун фарзанда ба чанд логика қати мисол фаҳмонеша ки фаҳма ҷиҳати пастию баландии зиндагира. баъде ки бузург шудан, оли ҳамун гапҳоро намерасонешона, ҳамун насиҳатҳоро намекунешона, дамшон намезана, ҳичшон намегӯем. баъд ки калон шудан, уже бузург шудан, баъд мегӯеншона, ягон корда уже шомил мешаванд, баъд мегӯеншона, баъд мебиёяд мегӯяд ки отае, очае ё ки падаре, модаре, вақтишда худат кардию, ирӯз мана насиҳат мекунӣ. барои ҳамин хубуш ҳар як кор сари вақт дора. хубуш мисол фарзандои аҳли тавфиқтон тия худованд фарзандотона умри дарози пурбаракатия. хубуш ҳаминае ки сари вақт фаҳмондан дар кораи фарзанда ки мисол фаҳма. ҳозир бовар кунӣ, валлоҳи қасам бардорои азиз, ҳамин синфи якша ку хай дар иҷа хай дидагиём, дар хай ино понятнан и миллада, дар худмон синфи 2, 3, якша хай оли акун чияй синфи 2, 3 аллакай номи арӯса медонанд, аллакай арӯсдоранд. бародарои азиз, ҳамин да шумо фикр мекунед? ин чизо зеҳни кӯдак теза, ин чизода ақлошон мегира. арӯсу духтартовтаи гӯему инеми хеле чизоро бовар кунем ку ҳамин гапа ай кӯдак гир меган, як гапҳо мезананд дар ҳамин пешит ки худут ҳамин хеле ҳайрон мешӣ ки ин кӯдак ай куҷо ин гапҳоро ёд гирифтааст. баъд мо мехезем менолем, мегӯем ки кӯдакмон ҳурмату эҳтиромон намекунад ё ки бачамон гапмона гӯш намекунад. ҳамаш айби худ монад, бародарои азиз, ҳамаш айби худ монад. лекин агар ҳамун вақте ки камтарак ба ақл шуд фаҳмониша ки мисол ҳамин чиро нишон медиҳи, ҳамин ҷиҳат, мисол ҳамун кори ҳамун арӯзбозӣ, ин ҳамин чизои барои ин ба худо қасам ку шарм надорен, фаҳмонен фарзандотона. ин ҳамин ҷиҳатишда бисёр ҷиддияй. баъд мехезанд мегӯянд ки духтармон мисол бераҳа шуду, ин шуду, вай шуду, ё ки бачаамон бераҳа шуд, бачаамон фалон кор кард, фалон духтара мисол шарманда кард, ё ки бачаамон худша шарманда кард. ин ҳамин ҷиҳатҳоро фаҳмонен. баъд мехезанд ҳамин хеле булҳавас мешану, ба ман алӯш долум гуфта, ҳамин мехезанд, баъд ҳамун қафои арӯс мера ягон коро айдаст чӣ мекунад, айдастш мебиёяд мекунад, тамом дига. худованд аи шармандагиро паноҳ диҳад. лекин ин шӯхӣ нест ай дӯстои азиз. шери нар вақт шуда арӯс надошти, агар бугӯӣ надоштум дуруд. бародари азиз, валлоҳ биллоҳ таълоҳ қасам мехӯрам, бозӣ кардагӣ нестум. бародари азиз, валлоҳи қасам, ман духтарбозӣ кардагӣ нестум. бародари азиз, ман ҳамин қашагапуд мезанам. ман ҳатто ҳамун духтарода ҳамун гап партофтана, ман ҳамин нафаре ҳамин корро мекард, ман прежде чем ҳамин одамода совет метиҳем ки вақте ки як корро шурӯъ мекунен, ҳамин як духтарда гап мепартоен, якум фикр кунен, ё ки як духтара дастша меқапен, ягон мебаред, ягон корш мекунен, якум фикр кунен ки шумо ҳамин хоҳар надорем,
як хелиш меган ки мо хоҳар надорем, як хелиш меган мо модар надорем. ман ҳаминежда ҳайронишум бардорои азиз ки якум фикр кинем ки шумо хоҳар дорем, зан дорем, модар дорем. ана ина чизоро фикр кинем ки чӣ кор мекунем. ина чиза фикр кардан дар кора. не ки ман ҳами чизе ҳаста. инами саволе ки бародар дода ки шери нар вақт шуда арӯс мега. арӯс ман надоштам. ин хеле гӯе ки як духтареда гӯем дилбаста бошум, ин хеле будаку ман ин хеле гӯе ки ва як гапзану товтеу ай қафош рав дасти ба даст стрелка зану ин хеле гӯем ин хеле чиз манда набуд бародари азиз. ман накардам ҳамин кора. ҳамин хеле чиз набуд, реально набуд. ҳамин коре накардам. вақте ки карда бошум мефаҳмонам ки бародари азиз ҳамин кора ман кардагим накунем, шумо пушаймон мешем. ҳамин коре агар кардагӣ бошум ман ба аллоҳ қасам ку ман ҳаминҷа паноҳ намедорам. ҷои паноҳдориш нестай. чӣ паноҳ дорам бародари азиз? ай шумо паноҳ медорам гумон мекунед ки ай аллоҳи меҳрубон ман паноҳ медорам. барои ҳамин дӯстои азиз, ай ҳамин ҷиҳати зиндагӣ, ин ҳамин ҷиҳат, ин ҳамин арӯсу чи духтарбозӣ гуфтум ку фарзандотонро фаҳмонем ва аллоҳи қасам ку баъд худтон менолем ки фарзанди ман ин кард, фарзанди ман вай кард, фарзанди ман фалон кард, бесмадон кард. так болора хон мега не ин хел нест ҳамаш чунки писари ман агар аз ман тарбия гирад ӯ танҳо ба лаёқат хоҳад расид. агар писарат як ҷураи бадрафтор қатӣ шава, қатӣ як ҷураи бадрафтор қатӣ шавау баъд ҳамо хӯи ҳамо ҷурара гира, гӯем ҳамо феъли рафтори ҳамо ҷурара гира, баъд чӣ мешавад ҳамин ҷиҳатшда? инаи ҷиҳатҳоро некем бисёр фикри хуб нависонди командиро. ба ҳар ҳол так гап дигар сун бар иҷа модаро падаро гӯш доранд бародар. Не дар ин ҷиҳат ман барои чӣ фаҳмондесам ки гапа дигаси намебарам. ана ҳамин ҷиҳатшда бисёр аҳамиятие дӯстои азиз. барои чӣ ман ҳамин гапа чӣ кардесам ки ана ҳамин ҷиҳатда баъд пага мисол ин шӯхӣ неста. ин кор ягон гурам ҷои шӯхигӣ надорад бародари азиз. шумо не як нафар се ҷавоб хонд. так аз мара хондум командир. ёки ягон гапи нодуруст гуфтум дӯстои азиз дар ҳамин ҷиҳат фаҳмондан дар кораи фарзанда ёки не? ё аллоҳи меҳрубон. так агар ман тарбият кунам ӯ танҳо ба лаёқат хоҳад расид. хонед фаҳмидум. охи ҳамина гуфтестам ки ҳамин ҷиҳатошда ҳамаш зависит ай мо падару модаро мекуна командир. вақте ки падару модар насиҳат накуна, таъкид накуна ки қатӣ чӣ хеле гуфтесте, инами чӣ хеле гуфтести ки агар ман тарбия кунам, иҷода агар гуфтести. ҳамин агар дар байн намешуд, чӣ мешуд? агар гуфтести. агар тарбия натаи чӣ мешавад? ман барои чӣ гуфтестам ки мо бояд расонем, хотиррасон кунем фарзанда ки ҳамин ҷиҳат ин ҷиҳати ин чизи зиндагӣ, мисол фарзанда тарбия метаӣ, баъзеҳошон мисол тариқи ҳамин залали ҳамина гуноҳ будани ҳамин
намефаҳманд, намедонанд ки камандир булҳавасӣ мехезанд як кора, мисол як кори ноҷорро мекунанд. ана ин ҷиҳатҳода ман гуфтаистам ки фарзандоро мо бояд фаҳмонем. фаҳмидӣ? ана ин ҷиҳат мо фаҳмонем. ана ки интернет заифай бародар, кам кам часпидестай. агар интернети не интернет вроде 4G хушрӯ кор кардаиста телефони ману, намедонам аки интернети шумо шояд заиф боша. не ки ҳамин чи хеле так не каме бояд фикр кунед баъд савол. охи ин аби командир ҳамин ҷода агар наменависондӣ, ман ҳамин чиро намегуфтам. та ҳамина баъд барои чӣ гуфтаистам ки ҳамин шумо гуфтаисте ки ман фарзандма тарбиятем ба лаёқат мешавад. агар гуфтаистем, агар тарбия натаи чӣ мешавад? ҳамин чизое ман гуфтаистам ҳамин хелӣ мешавад, ҳамин корро мекунад, да ҳамин кор меравад. агар гуфтаисти, агар тарбия натаи, ман барои чӣ гуфтаистам ки ако апо падаро модаро хотиррасон кунед фарзандотонро ки ин ҳамин ҷиҳати зиндагида шӯхӣ нестай. ин кору боро арӯзбозию духтарбозӣ мекунанд, ин шӯхӣ нестай. пага як корда шомил мешаванд, як корро мекунанд, мебиёнанд мисол заставид мекунанд ё ки чӣ мегиранд, айрӯи кори кардагиш мебаранд маҳбасш мекунанд, букорати духтара дур мекунанд, ё ки як кори ноҷо мекунанд. ин ҳамин шумо да маҳқил намеша. барои ҳамин ҷиҳати зиндагиро ман чӣ гуфтаистам ки ҳамин ҷиҳата мову шумо бояд фарзанда фаҳмонем. так ман савол надодам командир даиҷа. ман гуфтаистам ки мову шумо бояд фарзандора таъкид кунем, расонем, гап занем, фаҳмонем. командир ҳамиша мефаҳмӣ ту? аллоҳ баракатет я. ҳаминҷа ман гуфтаистам ки мо бояд фарзандода расонем. командир пахши мустақим мекунӣ шери нар. дар ана ҳамин ҷиҳат мисол донишу малакатон хубай, шуурнокитон хубай. дар ана ин маврид вақте ки пахши мустақим мекунен, дар ана ин маврид суҳбат кунен. дар ин маврид суҳбат кунен. дар ҳамин борои ҳамин пастию баландии зиндагӣ фаҳмонен. барое ки шумо бо калонтарен, бо шумо хубтар метавонен фаҳмонда, фаҳмонен анами ҷиҳатҳоро. анами ҷиҳата фаҳмонен беҳтарин мешавад командир. хуб, всем пока, саломат боши командир, аллоҳ баракатет я. дар пахшиҳои мустақимат анами хел кун. анами хел кун, фаҳмон ки фаҳманд бародаро. бо мисол донишу малакаи шумо зиёдтар назар ба мора. шумо бо хеле мисол хондагин, дидагин, пастию баландии зиндагиро шумо бо аймо зиёдтар дидагин. барои ин вақти пахши мустақим мекунед, ҳар яктатон ин ҷиҳата фаҳмонем. вақте ки баъд худ мо намефаҳмонем, намегем, пага баъд менолем ки фарзанди мо ин кард, фарзанди мо вай кард. баъд хеста аксариятшон дар оинаи ниёгон мебуроянд, арз мекунанд ки фарзанди ман мана ҳурмату эҳтиром намекунад, фарзанди ман мана зад, ай хона сур кард, фарзанди ман мана бур хонаи бепарасторон монд. баъд анами хелӣ мешавад. ин ҳамин ҷиҳатае ки таълиму тарбияи хуб наметиҳанд. фарзанда ай қафош назорат намекунанд. ин ҳамин ҷиҳатае. дигар ай кадом ҷиҳатае? шукронаи Аллоҳ.
الان ساعت هم 8:16 شده. دوستای عزیز، دعا میکنیم که خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه، همه ما و شما را به راه راست، به راه دین صراط المستقیم رهسپار گردونه. همه ما و شما را عمر دراز پربرکت، رزق فراز، اهل توفیق، اهل امامین قرار دهد. همه ما و شما را چی آرزو و هوس نیکی در دل هامون داریم، به همه آرزو و هوس نیکمون رسانمون و آرزو و هوس نیکمون جامعه عمل پوشه. دعا میکنیم که خداوند نفرایی که صاحب فرزنددار شدن امید دارند که صاحب فرزند شوند، صالح صالحه نصیبشون داره. دعا میکنیم که خداوند همیشه سربلند خانه آباد نگهشون داره. اللهم اغفر لي ولوالدي وللأستاذ والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورفيع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. خوش آمده. Так. خوش آمده برادرها، رحمت کلام که گوش کردین. الله نگهبانتون باشه. خورسه ها، من در کانال هنر و طبیعت ساعت 9 در افیر میکنم. انشاءالله وارد شوید درباره این موضوع صحبت میکنیم.